Ягон бор дар пеши духтар ба зону задагин? Кира хурда мериҳед? Мақсади вызов додан дар шонамсӣ? Ҳамон вақт чизе ки реалне гуфт 6-1. салом алейкум тамошобинони муҳтарам, шумо дам салом алейкум, хушомадед ба барномаи Дурӯғгӯ. Салом алейкум тамошобинон. Ай рафти барнома хабар дорен? Кам. Я бор дига фаҳмонидам. Ҳозир ма 10 савол шумода оиди худтон, ай видеоотон, ай трекотон гирифта шудагиян. Ҳамон саволҳоро метавон ва шумо бояд дуруст ҷавоб бигардонед. Агар дурӯғ бигӯед, токтон мезанам. Гамнес. Бо якчанд савол дига саволҳои мантиқӣ ва чистоно мешаванд. Баъд камтар суҳбат. Тайёре? Рафтем. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, шуморо бо Иди Қурбон табрик мегӯям. Дорҳои софсавдои мо имрӯз ка рафтестай бародаро. Имрӯз пага дига ва баъди Иди Қурбон то як ҳафтара шумо метавонед скиткои моро харид кунед. Дорҳо барои мӯи сарбурорӣ, ришбурорӣ, фарбешавӣ ва барои харобшавӣ, барои қаддавондан, барои доғҳои сафед ва барои кими руда ва бисёр дорҳо дорем бародаро. Шумо метавонед дар номерҳои мо занг бизанед ё ки имо WhatsApp да бинависем бародар. Аз скидка дер намонем бародаро. Метро шудагӣ? Не. Чӣ хелӣ? Дар треки Панҷакент. Ёдам нест. Метро. Трекотона дар ёдтон биёред. Ягон бор дар пеши духтар ба зону задагӣ? Так ҷо. Суруди Гулбугиба. Аю чӣ мехостем? Аки? Аю чӣ мехостем? Ишқ. Чӣ? Мехостем ба занӣ бигирем. Ки вай? Кадом трек ба? Ки вай? Ман намедонам ки вай. Шуд, фаҳмидам. Мехостем гирем ба занӣ гуфтагӣ. Ишқи кӯна. Кира хурда мериҳед? Ки буд вай? Таёрам нест. Хасах назад. Бо дига мезанӣ. Шуд, як буд. Фаҳмидам. Шонем сира. Ба гардан гирен охи? Шонем сира. Ҳамхи гап буд. Да барон диш задагӣ? Ришта да барон не. Да тамоми нигеро диш задагӣ? Нигеро ба чӣ вақт ба дилнохоҳам ҷавоб дадӣ? вақти вақтҳои кӯдакӣ буд. Гузашта рафт. Ҳозир просто немехезе авлод бародароям. Не хочется возвращаться в прошлое. Не, шумо метавонем просто бигӯем ки як вақто буд. Я вақто буд, ама хеле кадагӣ будем. Ӯам да текстошон лично шнапс ба фикрам барон да текстошон гуфтагӣ будан, намек додагӣ будан ман. Шуморо? Да ягон тӯи реп хондагӣ? Да тӯи реп не, суруд хондагӣ. Кадом суруд? То моли ман. Ӯ реп нест. Реп нахондагӣ ягон бор да ягон тӯй? Не? Точно не. Рейтинги шумо баланда ё IMDb? Нисбат ба чӣ? Реп дар мухлис бошад, ӯ баланд, мухлисош бисёр. Ман чӣ нафикрам. Именно соҳаи реп, донистани реп бошад агар ба фикри ман. Дар як ҷо барои ки хитон гуфтагиен ки ман шумоем. Барои ки именно донистани реп, чӣ реп, изучат кардани реп, 100% уверен ки ман. Нашод мухлис, 100% мухлисош бисёр. Ай реперои тоҷик через видео ёрдам пурсидагин? Не. Аки? Андрей. Кадом? Голос улица. Голос улиц. Пурсидагӣ. Ай мухлисо пурсидагӣ. Чӣ ба реперои тоҷик? Реперои тоҷик кия пурсида? Хай не бугӯ. Да
видео меган ки аэропорт тоҷик ёрдам як тоҷик кайда оҷа топ 30 одам да бромадагиам. خیلی افتادم در یادم نیست راست. Не, я бор. Деборат хаста бини? خیلی کمتر بالاتر کن پس داده است. فوری. Фори. Да ки дистани мода шидаги? Ҳозир? Вообще. Да саволам савол натен ҷавоб кардам. Да Нигеро. Хитон фаҳмидем да ҷавоб. Суруди сарои Зарафшон. Мақсади визов додан да Шон МС. Мақсади визов додан да Шон МС чизе ки ҳамон вақт чизе ки нереальне гуфт 6-1. Ман фикр мекардам ки нереальне. Батл кардам. Визов додан мехостем батл кардам. Батл кардам буд. Тамом. И будан саволо оиди хитон. Оиди фаъолиятон ва мегзарем ба қисми саволои мантиқӣ. Тайёрем? Тайёрем. Ба қадди син медавад, бетарсу бим меравад. Хатарнок асту аммо Чихел? ба қадди син медавад, бетарсу бим меравад. Хатарнок асту аммо мекунад амволи нек. ҳар ҷо қадам гузорад, равшани он ҷо орад. Чисто? Намедонам. Пас кун. Свет, ток, барқ. Чӣ мана бугадаи? Намедонистам бахуд. Нимаш саде дар назар, сиёҳ аст ними дигар. Чӣ хурду чӣ калонаш, 4 то бошад гӯшонаш. Хизмат кунад доимо дар тӯи маъракаҳо. Мана нигоҳ кунед. Мара нигоҳ кунед. ҷавоби шумо? Пианино? Ёрдам накун. ҷавоби шумо? Дег. ҷавоби чистон дег. Шумо чо кардед брат? Ямаха. Шакли доира дорад. Ҳазорта чашм дорад. Ба рақс дарояд агар зи чашмонаш барф борад. Осон ҷавоб. Ёрдам накунед. Хаб. Шакли доира дорад. Ҳазорта чашм дорад. Азиз ёрдам накунед. Элак. Мекишем бешура мемона ба то. Хаякташа хотя бы дона мегам. Сади мара киште бас. Помощь дала. Элак. Алхайна. Хай хора накун. Я бор дига то мизанам ба ҳамин тамом ба. Дига намедонам. Мегзарем ба қисми саволо оиди хитон чақчақ мекунем просто. Бале. Суҳбат. Як биоматра дорам. Чӣ ба? Дилтон мешавад? Хай немайда. Гумома мезанам. Дар оянда чӣ плану дорем? Дар оянда ҳозир вақте дар ватан мехоҳам фақат бо творчество тоҷики ба чӣ мешавад? Бо санъат машғул шавам. Суруд, рэп, клип. Дар оянда нақша фақат то рафтан ҳамин. То Москва рафтан. қатъӣ ки батл кардан мехоҳӣ агар имконият шавад? қатъӣ ки батл кардан мехоҳам? нест одаме ки ман пеш буд, ҳозир нест одаме ки ман ягон хел хоҳам ки задиват кунам, ягон хел алам дошта бошам, хел одам нест ҳозир. Яъне озӣ қатъичка батл биромадан намехоҳ?
Нияти батлброи нест. Нияти батлброи нест. Ман иштирок дорам дар як батл. У мехостам барои худам чӣ кунам ки ман метавонам амира барои ки по факту в теории ман медонам ки чӣ батл ман медонам ки чӣ хел карда мешавад чӣ кор карда мешавад не ки по факту в реале иштирок кардани набудам. Ман мехостам ки худам просто санҷиш кунам ки метавонам ё не. Аммо ба организатори ҳамон батл безеб организоват кардастан скорее всего дальше иштирок намекунам. Маъқул нест. Яъне дер биромадааст раунду и батл бояд хел нашавад интереси мардум гум шуда. маънои Мантеляно чист ва ин гурӯҳро ки ташкил кардааст? Маънои Монтеляно мисолиён Мантеляно меган Монтеляно маънош як қуллаи баланд кӯҳи баланд дар Италия вуҷуд дорад ва ташкилкунандаш Парвиз Эспи яъне бародари ман устоди ман аз шаҳри Панҷакен пеш дар гурӯҳи Монтеляно буд ӯ ташкил кардааст ба мо просто чӣ хеле мегӯям по приколу маъқул шуд номаш гирифтем монда тамом. қатӣ ки нияти фит кардан доред ё мехоҳед қатъан модам фит кунед именно байни реперо фарқ надорад. рости гап ҳозир хеле маъқул сурудои Сафар Муҳаммад мне бы хотелось с ним записаться. ягон гуфтанӣ дошта бошед агар барои мухлисо барои тамошобинон марҳамат? гуфтанӣ ҳамин ки саломат бошедон худатонро эҳтиёт кунед тамом развиваться кунед. ташаккури зиёд барои иштирок кардан барои рад накардан. ташаккур барои таклиф кардан. коро дар санъату дар реп муваффақият хонем. бори дигар ташаккури зиёд. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед. агар ки хоҳед соҳиби 20 сомон шавед ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат кунед. хайр, то барномаи оянда. саломат бошед.